Ту як умр касалӣ, безор айҷонам кардаӣ. Моҳи дига бо балниса ба балниса мо мегардем, а? Нашиди хонаи очад роид мекунам. Дафт мешавӣ. Раҷабалӣ Ибронӣ. Уф, қатъи ҳами занак касалӣ бовар ки монда шудем, э, монда. Занак дилма гирифт. Балниса, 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 дору, охи. Бас будагиш, як бора, ду бора, ҳам чӣ пули дар зиндагӣ кор мекунӣ, ба ҳамин расход мекунӣ. Мардакҷон, назначени духтура. Ава, ча як солаи ман тура табобат кардесам, балниса ба балниса гардондестам, дору харидестам, олиам соз нашидӣ, бо иш чиай? Салом алейкум, дӯстони азиз. Мехоҳам як чизро хотиррасонтон кунам. Оё шумо барои гузаштан аз граница танқисӣ мекашед? Ҳуҷҷатҳоятон тамом шудааст? Ё ин ки одами боваринок надоред? Пас ман барои шумо пешниҳод мекунам хизматрасонии якаи давлаталиро бо мошинҳои наву замонавӣ ва хизматрасонӣ дар сатҳи олӣ бо нархи хело ҳам дастрасу арзон. Пас шумо чӣ кор мекунед? Ба рақамҳои зери ҳамин видео плюс 7 999 141 22 92 ва плюс 7 991 610 73 40 занг мезанед ва мушкилиҳоятонро ҳал мекунед. Ва дӯстони азиз, ногуфта намонад ки агар шумо аз номи канали Раҷабалӣ Ибронӣ муроҷиат намоед, боз барои шумо тахфиф карда мешавад. Занг занед то ин ки дер намонед. Духтур назначение кард ки 2 моҳи дига давом додан дар кора гуфт. Ту 2 моҳи дига бо лечение мекунӣ, а? 2 моҳи дига бо балниса ба балниса мо мегардем, а? И тарафаш чия ё? Ё шумо чиян? Ҳамаш уколу доруа. Ҳамаи ҳами доруа, а? Ҳамаи ҳами бояд ман бихарам, а? Ту як умр касалӣ, безор айҷонам кардаӣ. Фақат балниса биё, дору бихар, охи, ту кай соз мешавӣ? Кай соз мешавӣ? Пули 5 та 10 та занам ба хотири ту дар балниса расход кардам, дар духтур расход кардам, дар аптек расход кардам. Кай соз мешавӣ? А? Кай соз мешавӣ? Инами доруотро мехӯрӣ, соз мешавӣ, фаҳмидӣ? Инами охирон буд. Инами ёра мехӯрӣ, соз мешавӣ. Соз нашидӣ, хонаи очад роид мекунам. Дафт мешавӣ. Фаҳмидӣ мара? Дафт мешавӣ. Рафтем. Рафтем. Та ба касалӣ медозӣ, гӯё ки касалӣ. Созӣ, рафтем. 100%. Занак. Лабай. Ҳозир ман магазин медорам, меом, майли? Майли. Ҳамҷа интизор шавам? Майли. Боша занг задастам. Дӯсти Раҷабалӣ. И бас намекунад дигар. Бас. Бас кун занг занира, охи нестай соҳибаш. Бардорам. Бия бардорам ки бошад. Алло, салом ҷонам. Хоҳаратонро бурда мондед? Охир ман шуморо интизор. Тезтар биёед. Раҷабалӣ? И барои чӣ? Кӣ будӣ? Омаден, мардак. Ба хайре хушқалақота, духтари хел. Мардак, дар телефонтон занг шид. Бигирен занг заненша ки хоҳарма бурда расондам. Багенша ки нафаре ки ба ҷон баробар медонист мара, дар ҳаёт ноумедиш кардам. Нафаре ки ай ҷон зиёд дӯст медошт мара, қалбша шикастам. Пора пора кардам. Пора пора.